қиссаи мурғ ва саёд. саёде рӯзи баҳорон ба марғзор рафт ва хост, ки барои ризқу рӯзӣ мурғе шикор кунад. дар гӯшаи хилвате дом диҳод ва худаш дар пушти буттаҳо пинҳон шуд. мурғони хурду калон аз паҳлӯи дом парвоз карда мегузаштанд, вале ҳеҷ кадоме аз онҳо моили донҳои дом намешуд. саёди умедвор сабр кард, ниҳоят сабраш самар овард. беҳуда намегӯянд, ки меваи сабр ширин аст. мурғе нодонӣ карду майли дом кард ва надонист, ки он ҷо дом аст ва гирифтор шуд. саёди хушбахту хурсанд ба сӯи дом тохт ва мурғро ба даст гирифт. мурғ аз тарси ҷон худро ба чор тараф мезад, аммо саёд ӯро маҳкам дошта буд. мурғ дид, ки илоҷи халосӣ нест, нолону гирён ба саёд рӯ овард. саёдҷон, он қадар харобу лоғар ҳастаму он қадар хурдакак, ки аз куштану хурдани ман фоидае намебинӣ. саёд ҷавоб дод: ба одами гурусна як луқма гӯшт ҳам ҳузури ҷон аст. мурғ ба зориву илтиҷо даромад: аз хурдани ним луқма гӯшти ман манфиат нест. маро озод кун, ба ту 3 панд медиҳам, ки бароят фоидаовар хоҳад буд. саёд пурсид: чӣ хел панд медиҳӣ? мурғ гуфт: 3 панд медиҳам. якумашро аз рӯи дастат мегӯям, дуюмашро аз болои девор мегӯям ва сеюмашро аз шохи дарахт мегӯям. саёд розӣ шуд ва мурғро озод кард. мурғ 2-3 бор пару болашро афшонид ва рӯи дасти саёд хушҳолона ба гуфтани панди аввал сар кард. мурғ гуфт: коре ки шуданӣ нест, ҳаргиз бовар накун, ки онро касе иҷро карда метавонад. саёд қаноатмандона сар ҷунбонид. мурғ аз рӯи дасти ӯ парвоз карду болои девор баромад ва гуфт: эй саёд, акнун панди дуввумро гӯш кун. панди дуввум он аст, ки ҳаргиз бар гузашта ғам махӯр. чизе ки аз даст додӣ, дигар ҳасраташро ба дил роҳ надеҳ. саёд қаноатмандона сар ҷунбонид ва мурғ аз болои девор парвоз карду ба шохи баланди дарахт нишаст. аз он баландӣ гуфт: эй саёд, дар ҷиғилдони ман марҷони нимкилоӣ ҳаст, ки давлати туву фарзандони ту буд. афсӯс, ки аз даст додӣ. саёд аз ҷои худ парида хест ва бо пушаймонӣ даст бар сар задан гирифт. мани ахмақ чаро озодат кардам? мурғ бо хушҳолӣ овоз баровард: эй саёд, ту аҷаб хушбовар ҳастӣ. охир вазни ман 1/2 кило несту ту чӣ хел бовар кардӣ, ки дар ҷиғилдони ман марҷони нимкилоӣ ҳаст? саёд ба худ омад ва донист, ки мурғ ӯро бозӣ медиҳад, гуфт: панди сеюматро бигӯ. мурғ аз шохи баланд садо дод: ман пандат додам, ки бар гузашта ғам нахӯр ва ҳасрати он чизро ба дил роҳ надеҳ, ки аз даст рафтааст. ту мувофиқи ин панди ман рафтор накардӣ. саёд фарёд зад: панди сеюматро бигӯ. мурғ гуфт: панди сеюм он аст, ки дар зиндагӣ пандҳои додаамро сармашқи кори худ кун, ҳаргиз хор намешавӣ. мурғ инро гуфту парида рафт. саёди бенасиб бо ҳасрат аз паси мурғи озод нигоҳ мекарду нигоҳ мекард.